салом алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. имрӯз мехостам каме дар бораи простатит суҳбат кунем, алихтараш ба як чанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Хуб, ин навори муҳим танҳо барои мардон аст. Хуб, шумо бояд донед ки простатит ин илтиҳоб хунукзании ғадуди пешҷой ки ба забони русии предстательная железа мегӯянд мебошад. Хуб, дар ин наворе ки шумо мебинед, дар ин расме ки аниқтара шумо мебинед, болотар ин пешобдон ҷойгир аст ва поёнтар аз пешобдон ғадуди пешҷой ё ин ки предстательная железа ҷойгир аст ва роҳи пешобгузар яъне уретра ба дохили предстательная железа мебошад. Илтиҳоб ё шамолзании ҳамин узвро простатит мегӯянд. Якум савол мепурсад: доктор, ман простатит дорам ва танҳо як маротиба бо оилаи худам алоқаи ҷинсӣ мекунам ва ҳатто дақиқаам намекашад ва дуюм маротиба бошад, дигар ҳамон рӯз намешавад ё дер мешавад. чӣ хел ман инро яъне простатити худро табобат кунам? Хуб, бисёри беморон мехоҳанд ки мо дар навори худ номи ягон доруро масалан гӯем оно хӯранду простатиташон ё умуман ягон бемориашон сиҳат шавад. Лекин бовар кунед дӯстони азиз, ягон доруи сеҳрнок вуҷуд надорад. Ягон доруе вуҷуд надорад ки масалан ман ба шумо гӯяму шумо духтур наравед ва худатон хӯреду сиҳат шавед. шумо якумин коре ки бояд кунед, назди духтур равед, ташхис гузаред, сабабҳои бемориятонро муайян кунед ва баъд тавобат гиред. Баъзе вақт масалан табобати простатит то 3 моҳ вақт мегирад, ҳатто зиёдтар ва албатта баъзе ҳолатҳо то 1 моҳ вақт мегирад. Масалан ба клиника Евромед, онҷое ки мо фаъолият мекунем дар шаҳри Душанбе, ба наздики як бемор муроҷиат карда буд ва бемор гуфт ки тӯли якчанд солҳо мешавад ки бо ҳамсари худам алоқаи ҷинсӣ мекунам, вале алоқаи ҷинсиам мегуфт ки 1 дақиқаам ҳатто давом намекунад. Даҳҳо маротиба простатитро табобат кардам, чандин солҳо, даҳҳо маротиба массажам гирифтам, аз қафо мегӯяд, ҳатто мегӯяд ҳамин хел шуда будам ки худамро массаж мекардам. Хуб, дар клиника мо беморро аз тамоми ташхисҳо гузарондем ва дидем ки он қадар гӯем простатити ҷиддиам надорад ва ҳамроҳ бо духтури асаб доктор Ҷобиров Алиҷон якчанд доруҳо, ҳамагӣ як намедонам 3 ё 4 дору нависем ва бемор пас аз 1 моҳ ба мо муроҷиат кард ва бениҳоят миннатдории калонро баён кард, ба хотире ки мо ӯро аз як азоби калон яъне халос кардем. Мо муайян кардем ки ҳамин тез тамом кардани ӯ, яъне ранняя эякуляция, преждевременная эякуляцияш, сабабаш ин первичный аст, яъне аз ҳамон аввал ҳамин бечора ҳамин проблемаро дорад. Ӯ гӯем аз 18-солагиаш простатит надорад. хоб, дар ин ҳолат якчанд доруи асаб кифоя ҳастанд, вале доруро аслан бояд духтур муайян кунад ва падбор кунад ба қавле. Хуб, барои ҳамин ман ҳамавақт ба шумо таъкид мекунам ки назди духтур равед, проблемаро гӯед, аз ташхисҳо гузаред, муайян кунанд ва баъдан табобат гиред. Агар ягон дору масалан вуҷуд медошт, ягон доруе ки масалан шумо хӯреду ҳама ҳамин проблемаҳои шумо яъне ки бартараф шавад, бовар кунед духтурам лозим набуд. шумо худатонро аз ягон интернет мехондеду мегирифтед. баъзе духтурон, бале дар баъзе наворо духтурон метавонанд баъзе доруҳоро рекомендатсия кунад, вале ман фикр мекунам ин кори хато аст, ба хотире ки он доруҳо баъзе вақт ин хел беморон назди мо меоянд, масалан 1 моҳ 2 моҳ кӯмак мекунанд, вале боз ҳамин проблема яъне мемонад. хуб, ба ҳамин хотир ягон доруро дӯстони азиз аз рекламаҳои интернетӣ истифода накунед. аввал духтур равед, ташхис гузаред ва баъдан табобат гиред. саволи дуюм менависад: доктор Умар, шумо дар як наворатон гуфтед ки массаж простаты аз қафо ҳангоми простатит дуруст нест ва дар Аврупо ва Амрико қариб 30 сол мешавад ин корро намекунанд. лекин манро дар Москва духтурон мегӯянд бояд шумо массаж гиред. барои чӣ мумкин нест? Бояд шумо фаҳмонед. хуб, якум ин ки мутаассифона барои чӣ шуморо духтурони Москва массаж гиред гуфтаанд, ман намедонам. тамоми мутахассисони давлатҳои пешрафта исбот карданд ки массаж простаты ягон беҳбудие барои табобати простатит намедиҳад. баръакс, дар баъзе ҳолатҳо массаж кардани простата ба он оварда мерасонад ки инфексия ё микробҳо ё ин ки воспаление ба дигар қисмҳои простата ва ҳатто берун аз простата мегузарад ва гӯем баъзе вақт простата ҳатто метавонад ки дарман шавад. вале мутаассифона баъзе духтурони шиноси худам ин корро ҳатто мекунанд ва ҳарчанд тамоми намедонам таҳқиқотҳоро гузориш мекунем, як баҳсҳо мекунем, мефаҳмонем, вале барҳол таъсир намекунад. барои ҳамин шумо худатон бояд дӯстони азиз муайян кунед ки назди ҳамин духтур рафтан лозим аст ё ки не. агар шумо худатон масалан наравед, масалан пеши ҳамон духтуроне ки массаж мекунанд, ҳамин кор оҳиста оҳиста аз байн меравад, вале мутаассифона бисёри беморон худашон медаванд мераванд. хоб, массаж танҳо барои гирифтани анализ дуруст аст. тамом ҳамонам як бор дубор. агар ҳамонам имконият бошад, духтур ба қадри имкон бояд кӯшиш кунад ки ҳамонам накунад.
саволи сеюм менависад доктор Умар: простатит метавонад сабаби бенаслӣ дар мардон шавад? Бале, албатта простатит метавонад ҳам мардонро гироф пас кунад. Албатта оиди ин масъала баъзе баҳсҳо ҳаст, вале метавонад албатта ки сифати эякулят ё ин ки ба забони фаҳмотар барои шумо гӯям нишондиҳандаи спермограммаро пас кунад, ки ин метавонад сабаби бефарзандӣ шавад. хуб, мегзарем ба саволи чорум. Менависад: дар вақти табобати простатит ҳамхобагӣ бо оилаи худ мумкин аст ё ин ки не? Хуб, ин вобаста аст намуди простатит аст. Агар хронический простатит бошад, шумо метавонед албатта алоқаи ҷинсӣ кунед дар вақти табобаташ. ва агар обострение ҳам дода бошад, ва обострение агар гӯем ба қавле сабук бошад, баръакс алоқаи ҷинсӣ кардан дар ин ҳолат лозим аст ва бояд бисёртар алоқаи ҷинсӣ кунед, албатта ҳамон қадаре ки духтур барои шумо иҷозат медиҳад. вале агар дар шумо простатити шадид, яъне острый бошад, ҳароратбаландӣ бошад ё дардмандӣ бошад, абсцесс бошад, албатта дар ин ҳолат алоқаи ҷинсӣ кардан умуман мумкин нест. саволи панҷум менависад: доктор Умар, дар вақти табобати простатит кадом хӯрокҳо мумкин нестанд? Хуб, дар вақти табобати простатит шумо набояд хӯрокҳои тез ва шур хӯред, инчунин набояд нӯшокиҳои спиртӣ нӯшед, сигор бояд накашед ва обҳои ширини газнок низ бояд нанӯшед. ино албатта ки қатъиян ман аст. Оиди сигор баъзе баҳсҳо ҳаст ҳанӯз, вале ба ҳар ҳол нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ ҳоли шуморо якбора бадтар мекунад. албатта хунукӣ хӯрдану нӯшидан ҳам мумкин нест, ё оби хунук даромадан, намедонам даруни дарё даромадан, ино иҷозат нестанд. хуб, агар простатит шадид бошад, яъне острый бошад, шумо бояд ҳамоми гарм ҳам накунед, сауна бояд наравед, бисёриҳо таги қум мераванд, онам мумкин нест ва ҳатто кори вазнин кардан низ мумкин нест. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Ман кӯшиш кардам ки ҳамон 5 саволе ки бениҳоят зиёд менависанд, ба онҳо ҷавоб гардонам ва худо хоҳад насиб бошад, наворҳои хуб аз пеш ҳастанд ва бояд шумо саволҳои худатонро, агар ки ҳамин хел саволҳо бошад, метавонед дар зери ҳамин навор нависед. мо кӯшиш мекунем он саволҳое ки масалан мо ҷавоб додагӣ нестем, ба онҳо ҷавоб гардонем. баъзе саволҳои худро метавонед аз наворҳои пешинаи ман масалан ҷавоби онҳоро ёбед. барои ҳамин метавонед канал шабака дароед, наворҳоро тамошо кунед. махсусан дар бораи простатит масалан ман 2 ё ин ки 3 навор кардагӣ ҳастам ва дар он ҷо хуб фаҳмондагӣ ҳастам ва метавонед дароед ва тамошо кунед. дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.